салом алейкум дӯстони азиз, созен нағзен саломатиё хубай тамошобино бори новинка омадагай мана двойкои фасон баъд ваёи хушрӯ омадагай кардиганои фасон омадагай нишонтон метим бозори Корвон тарафи Тилобозор 8 дарвоза 3 қатор 7 дарвоза катям мешад роен 8 дарвоза катям хулоса 3 қатор ҷои апай Ҳанифа аллакай чандум бор шид ман абор мегирам аллакай медонанд подписчикони мо чихе борои хушрӯ дора апай Ҳанифа ина двойкошона бинед новинка чихе хушрӯ нархаш 250 сомонай дета расветка дора да мана дета расветкаи хушрӯ дора мана аллакай варианти баҳорона каседе дар кор бошад духтарако доставкаям доранд рақамашон ҳаст дар рӯи экран нависен доставкатон мекунанд анаи двойкои новинка омадай катифрукошон чанд та расветка дора нархш чандай нархи 240 220 мешавад 240 220 сомонда метиам бинен хушрӯгиша намино ҳамаш сангчоҳошон оригиналай мана бори новинка сиёшам хушрӯ аз ин моделози киртаям омадай нишонтон метам ина марамат киртоша бинен духтараво чихе киртош хушрӯ и чанд пул кирташ 300 сомон бо арзон мешава инам амхе расветка дора бо метавонен ки дархост кунен баъд бо киртои гребондор овардагиян чандай гребондор 250 инай хеле кирто доранд 250 сомони то охири навора тамошо кунен духтарако распродажои беҳтарина пешниҳод кардагиян распродажоошонам ман нишонтон метиҳам ана ба кардиган омадай кардиган чандай кардиганомон иё бори наомонай нигоҳ кунед хушрӯ 280 сомон кардигана бинед ина қисми қафош и боша бо қисми пешаш аз ин чанд тарангай 280 сомон сабукак материалаш хушрӯи бамбукай ана баъд аз ана ино омадай хушрӯ инам дора бинед духтаро пирсида буданд духтарои мо марҳамат модели фасон иш турецки будай ҳозир бо я намуди дигаш ҳастай модели арзонтар иш чандай и 500 сомонай бо арзон мешава ҳозир варианти арзонша нишон метам ира 450 дам метиян мана ин бошад модели арзонтараш нархи иш чандай 280 сомонда метиян ман диден духтаро 280 сомонда метонен ҳамин модела харидорӣ кунен и кардиган чандай кардиган 280 на 280 сомон мана ин модели кардиган бо арзон мешава биёен ҷои апай Ҳанифа борошона бо айпеш бинен беҳад буракои хушрӯ доранд мана на духтарои двойкара диде дарозай бои хеле дарозай ин нархи чандай дароз шай ҳозир 250 мешавад мана 250 сомонда метиян и беҳад дароза ина расветка ё чандан ё мамнун ина 250 сомонда метиян ино беҳад дарози хушрӯ мана марҳамат двойкои фасон дар кор боша биёен ана баъдан духтарако аз ана ин двойко ҳаст ино чанд пул 280 ба 250 мешавад ина иям 280 250 да метиян чандта расветка дора бо дар бораи расветкош маълумоти бештара аз хичон бигирен духтарако нависеншона бо шумода мефаҳмонанд мана ин модело ҳаст ино чандан ина 180 сомони хушрӯгиша диден духтаро 170 дая метиян ҳамроҳи бурукошонанд чандта расветка доранд ина двойкаи арзон дар кор боша пеши апаи Ҳанифа биёен духтаро ана баъдан ма шумода вая нишон метам ина абаяе ки пӯшидагиян хичон бинен чихе хушрӯай и бори новинка модели новинка қафошам нишон тиен мана қисми қафошам хе кушои хушрӯ места духтарако чандта расветка дора шумо нависем бо шумода сурат мепартонен расветкоша нархш духтаро чандаира нархш 320 сомонай нархш мана марамат беҳад расветкои фасонак доранд размеро ҳаст инчунин абайҳои хушрӯ доранд кардиганои фасон доранд ина абаяшона бинен бо и чандай 350 арзон мешавад то 320 метиям мана 320 сомонда шумода метиян мана бо варианти арзонтараш ҳаст 250 иш 250 духтаро иш бо моделиш дигатара диден 250 сомон мана иям хушрӯ 250 сомони чанд та расветка дора
кардиган, абая, ҳамаи ҳамино новинкаян. Диден духтаро, қисми болора бинен, халатои фасоновардиян. Ё чандаан сиёҳо? Ё 250 ҷои савдо. Мана 250 сомони. Мана 250 сомоншам хушрӯ. Диден? Иш сангиш сиёҳай, мисол скромняй наметова. Иниш боша сангиш хамиллион. Мана и моделам хушрӯ 250 сомон. Диден? Остиношон ва яй клёшай. Бори новинка духтарако. Ай бо инам чандоре. 300 сомон. Ана и моделиш боша 300 сомон. И моделиш 300 сомон. И бо бисёрай сангчош аҳамиятен. Мана материалшам хушрӯ ламираш. Ана сангчоша биненда чихе блеск метян. Сангчои хушрӯ. Ана баъдан киртоошона бинен. Киртои хушрӯи духтаги ипек сангчадор. Нархш чандай? Ё ҷои 500 ҷои савдо 450 ипек тоза. Духтаро ипек 450 сомон да метян киртаи духтаги тайёр. Касе да киртаи ипек дар кораи духтарако марҳамат метавонен ҷои апаи Ҳанифа омада харидорӣ кунен. Беҳад нархи хубу дастрас пешниҳодшудагиай ҳанамин намуд киртаи ипек бо сангчадорай диден. Ана духтаро қисми дӯстдоштаи мову шумо распродажа. Марҳамат распродажаҳои беҳад зиёд тайёр кардагиян. Ози якта ба якта нишон дода шумода нархоша гап мезанем. Инай киртара диден чихе хушрӯ. И чанд сумай? 280 сомони хушрӯбош наму 500 сумаш буд. Ози 280 сомон шудагиай духтарако. Ина то охири навора тамошо кунен. Инҷа да интихоб зиёдай. Мана интихоби хеле зиёд барои шумо пешниҳод кардагиян. Мана ишам ҳами хел 280 сомон. Ана баъдан бо доран инҷа да кардиган. Ози кардиганам нишон метем. И чандай? Кардиган 150 сомон. 150 сомон на кардигани ғавси хушрӯ. Мана мехуш ҷудо мешава. Стойка варадникай. Мана материалш бамбуки ғавси фасонай ҳичи намешава. ҳангоми шуштан ҳич намешава. Ина бинен мехуш ҷудо шудестай. Худаш стойка варадник мешава пешакша бинен. Беҳтарин вариант духтаро. Нархаш беҳад арзон диден. 150 сомона. Мана баъдан бо ҳастанаи кирто, модели киртои фасон ё чанд сомон? 120 сомон. Мана киртои 120 сомона омадагиай. Кас седайна киртоакои хушрӯи 120 сомон дар кор боша. Биёен ина фасони хушрӯай. 120 сомони. Анаи модел чандай? 150 сомон. Мана диден духтаро ина иҷада бо ҳастай анаи модело турецки 100 сомон шид. Марҳамат духтарако дер накунен ҳатман омадаи пеш бинен. Ана баъд двойкои новинка овардиян бинен чихе хушрӯ ё нархошон ҷи? Ё 150 сомон. Брукошон катяна? 150 сомонан. Нигоҳ кунен. Брукои хушрӯ доран. 150 сомон двойкаи арзону фасон барои шумо. Мана диден чихе брукошон кушодаки хушрӯай. Фендиян ҳамаш фенди. Марҳамат расветкара бинен бори новинка. Беҳтарин расветкаҳо ҳастай духтаро. нависеншона бо шумода хушрӯ када сурат мепартоян. Манаи киртои королевски 220 сомон. Ёдовар мешавам инҷа ҷои апаи Ҳанифаи бозори Корвон тарафи Тилло бозор байни 7-ум 8-ум дарвоза 3-ум қатор. Инаям кардиган. Кардиган чандай? 150 сомон. Мана ҳамашон мехош ҷудо мешава. Ина диде 150 сомон. Ана доран нахе худиё. Ё чанд сомон? 100 сомон. Худичои хушрӯ. Катушки наметян, качестваш зур. Ина бора бинен духтаро. Ина 100 сомон спорт стили двойкаи фасон духтарако. Мана бисёрай иҷада распродажашон бовар куненам қа бисёрай чи кардиган, чи кирта, чизе ки мегирен нархои арзон. Ишам ами нархая? Ина 150 сомон кардигана хушрӯгиша диден духтаро хутон.
بیاین با آیپش بینین. کسی که دستافکا میخواد دستافکاتون کنن. من سیوش هم هسته. سیوش هم همیشه کپشونش جدا میکنی میخشه. خودش ستایکا ورد نیگ میستن. من بینین فاسون. انا انگور کوهرم هم خیلی ارزون کردگن 150 سومون بهترین نرخ. اینا ایجاده همش کاردیگان ای دخترکو با کدومش در کار میشوه شما بنویسین صورتش هم میپرتوین. انا بعد این طرف بینین دخترو روبشکوی فاسونی خوشرو هسته. ایرا چندی کردین؟ 100 سومون روبشکو را بینین دخترو زمستونه بهارونه انا وریانتای خوشرو 100 سومون چند تا رسویدکا داره اهمیته چه رسویدکا کوی خوشرو گلوی فاسون انا تورецکی توزه بده دخترو روبشکا کسی در کار باشه مرحمت 100 سومونی. اینجا با اینچنین تونیچکا داره نه؟ چندن؟ 100 سومون نه تونیچکاش ندیدید که خوشرو 100 سومون سپور ستیل داره نه؟ یورم صدی بعد دخترو یورا بینین تونیچکوی فاسونی سپور ستیل 100 سومون من کدومش در کار میشه 100 سومون ماتریالاشون دوخ نیتکایی رسویدکاش بینین آخه چه رسویدکای خوش رو کاردیگان و خالات و هر آن چیزی که میخواین ایجاده با نرخ ارزون مییابین. من برای حجیا میشه 100 سومون کرتا دیدید کرتای حجیانه 100 سومون. انا ایو چند سومن؟ اینجا کارت نه 150 سومونه. ترا بینین ماتریالش دوینگ 150 سومون بودای. مرامت بیاین با آیپش خوشرو کدختون بینین. ارزان هم 140 هم میتونی 140 سومون دایم میتونن. ایجاده کرتا بسیار دارن. من گلوشون بینین چندی؟ 30 سومونی. من ای کرتاشون 130 سومون. گلاکوش خوشرو من کرتاکوی پاپلین کسی در کارای با دختی فاسون مرامت بیاین. جایی اپای حنیفه جا کرتا بسیاری بد وردگی پاپلین من علاقه هم ما پاپلین کفته استی بیاین اپای حنیفه وریانتای زوری زور وردگی های با نرخوی دست رس. انا هم کرتای بخوریه ای چند پول؟ 100 سومون. اینه کرتاشون هم خوش رو دیده 100 سومون خلاص بهترین برای حجیا وردگی این بار اینا وای 100 سومون 100 سومون من ایشم 100 سومون акция кардагим. Ана инҷа бад чиё? Кардиган? Мана бинен хтаро, двойко ҳастай, двойкои хушрӯ. Ҳамаям киртоб поча дора, нархошон чандиян? 140 сомон. 140 сомон паплинан, аднатони паплинои ғавсак. Марамад 140 сомон ҳамаш поча доран иё. Мана дар бораи размерош метавонен бо хучон апрсен, рақамошон ҳаст дар рӯи экран. Бо маълумоти бештара бигирен ай хучон духтарако. Мана иҷада бо ҳастае намхе абаяҳову кардиганои хушрӯ. Не абая двойка дорем. 180 кадем. 280 кадем. 280 сомонда шумода пешниҳод кардагиам. Санги камдораш 150. Мана 150 сомон двойкои хушрӯ. Иҷада абая бисёрай хулоса духтарако бо як маротиба биёен мана бинен ҳамаи рангош ҳастай. 180 сомон абаяу кирта. Мана кирташа бо ҷудогона дигар чикати мепӯшен, дига абаяо кати баъзави кирта карда мепӯшен. Бо ҳамин духтаракон навори имрӯзаро мо ҷамъбаст мекунем. Ина каседа кирта, кардиган, абая, двойка ҳар он чизе дар корай биёен ҷои апаи ҳанифа бо нархҳои арзон метавонен ки ҳаминора харидорӣ кунен. Бо иша бинени қа хушрӯа и абаяш. Инаи кардиганошон ҳам хушрӯ духтарако. Ира чанд карден? 100 сомон. Инаи кардигана бинен турецки 100 сомон. Марҳамат. Туркия. Турецки абаяи хушрӯ. Дар кор бошанагар ина гулои абаямон. Инаи хушрӯа духтаро бинен и чанд сом? 130 сомон. 130 сомон диден? Абаяҳои фасон 130 сомонӣ. 130 сомон. Беҳтарин варианто. Марҳамат. Биёен интихоб бисёрай. Ишам фасонай диден? Шумо духтарако бинависен чизеро ки мисол дар навор хушрӯ дида натавонистен нависен шона бо шумо да сурат мепартоянд. Бо ҳамин навори имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. Хайр, саломат бошед то наворҳои оянда.